ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳами ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бор рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародаро. Ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат кунед бародаро. Ина полный комфорт мошино. занг бизане. Ина бародаро граница рафтеся. Документ дошти? Худ документ дошти? Документи ма бучидаги. Поли бучидаги. Ман кадан хай акай ба хас хишат. Чайкар хай мина дорем ая. Фили акаки мисол дан фили пасти баланди да бармуна азор раҳмат акай. Чотка гузаште ака. Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чотка. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонаобод шеринар. якмин хонаи фурӯшӣ дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Дангара, деҳаи Шаҳвор гуфтаги бардоро. 4 дар хона мебошад, яъне ки хона де этажа. дӯстони азиз, 4 дар хона дар якм этаж гуфтагия ки бандияву кухни дарунӣ дорад ва масоҳати заминаш 8 сотиқ замина, гирди атрофи хона маҳкам. обу свет гуфтагия ки дӯстони азиз мушкилӣ надорад. дар хонаи пастак дорад дӯстони азиз, яъне ки хонаи временка дорад бо беғайри 4 хонае ки яъне ки этажа. ина дидесен дӯстони азиз, марҳамат даромада дидесен бородар. видео кадаги ҳастем, бо диққат дӯстон тамошо кунед. дарахтҳо мевадиҳанда дорад. ба гуфтагия ки ҳавзи 20 тонага дорад бардоро. хона бо пеноблок бардоштагӣ ҳастай дӯстони азиз. ина марҳамат хона бигем тайёрай. якм этажаш тайёрай барои зиндагӣ кардана. касоне ки аз ноҳияи Данғара, аз тарафҳои яъне ки деҳаи Шаҳбур дӯстон хонахар бошед, марҳамат хонаи замонавӣ, обу свет мушкилӣ нест, гирди атрофи хона маҳкам. дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархша бардоро 350 000 сомонӣ мега. боз гуфтагие ки муомилаи хуб ҳам дорад бародаро. марҳамат рақамҳо барои тамос, номерҳои ватсаби соҳибхонаводаги занг мезанед ва маълумоти аниқтаршон аз худи бошон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, деҳаи Меҳнанобод гуфтаги бардоро. 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 14 сотиқ заминай. дар наздикиш гуфтагия ки мактабу магазину, яъне ки баллитсам ҳаст дӯстони азиз, яъне ки 200 метр дуртарак и қиштоқи ободай тарафҳои, яъне ки границаи Ӯзбекистона қарибай гуфтагиай. документош хона ҳамаш 100% обу свет мушкилӣ нестай. нархи хонаро 180 000 сомонӣ мега. марҳамат гирди атрофи хона маҳкам 180 000 сомон. боз муомила ҳам дорад.
рақамҳои соҳибхона дӯстононага марҳамат занг бизанед ва маълумоти аниқтарашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, севимин эълони квартираи фурӯшӣ ҳастед қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар 4-ум этаж мебошад, яъне ки 59 квадратни метри хонага нарша 270,000 сомон мега, яъне ки дом худаш 6 этажаи дӯстони азиз, хона коробка мебошад. 270,000 сомони боз муомила ҳам дорад. Марҳамат, рақамҳо бароятон аст. Дар номерҳои 0193 дӯстон WhatsApp дорад. Марҳамат, муроҷиат кунед. марҳамат, ина даромади дари хона. Хонара дари главниша мечаспонам, трезаш тевраиша мечаспонам. Даромад мешавад, инҷа ҷои туалету баняш. Инҷа да мешавад як хонаи дрози калон. Шаш бассейн бо балкон дорад. Бо ин тарафшам хеле хона мешавад. Ду хонагаи калон кардаган 5 инч 5 бассейн. خونش این شاشه تازه درش با بالکن دارن. خلاصه ترزوشو میزنن در گلاونی را میزنن. پیرگاروتکا فقط پیرگاروتکاش هم جدا کرده میشه. آدم خریدار فقط چی میکنه؟ شکاتور میکنه و رنگ بار میکنه، زندگی میکنه. قرار داره در اینجا راه فیض‌آباد طرف داروی شهر وحدت. اینجا در مرکز سواری شوست کلان. اینجا در گیمنازیوم شده. همش ساختمان صورت هستن. برای هم جای نقض میشود. جای خوب و قرار دارد. خانه عبارت های انجام مترو کوالتی. дӯстони азиз, кам лайкҳо бепуда хабар мегирем ва дар канал подписатсия мекунем. 4-умин эълонро гӯш мекунем. Шедонар хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки дар шаҳри Сарбан, тарафҳои Дачҳо гуфтага. дӯстони азиз, дар хона мебошад як калидор 8 сотиқ замин, яъне ки гуфтагида ки подвал дорад. дар ҳами таги хона дӯстони подвал дорад ва гуфтагида ки ҷои гараж дорад. дӯстони азиз, гаражи мошин 8 сотиқ замине масоҳаташ ва масоҳати заминаш. кухни, ҳаммом, ошхона ҳам дорад. мушкил нест, яъне ки барои зиндагӣ кардан гуфтага ки шароитош беҳтарин аст. ремонтҳои беҳтарин, обу свет мушкилӣ нест. гирди атрофи хона маҳкам. документҳои хона ҳамаш 100%. нархи хонаро дӯстони азиз 250,000 сомон мега. боз савдои хуб ҳам дорад. шароинар марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, яъне ки дар шаҳри Сарбан. номерҳои WhatsApp модаги тариқи номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай 5-умин эълони мо қарор дорад дар ноҳияи 5 кӯчаи Лоҳутӣ гуфтага. шеронар хоб 4 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. об ва яъне ки свет мушкилӣ нест. гирди атрофи хона маҳкамай. нархи хонара 450,000 сомон мега. боз гуфтага ки дӯстони азиз ки дар яъне ки кришаш 4 дар хонаи дигара, яъне ки ҷо ҳаст яъне ки рост кардам дорад. 450,000 сомонӣ боз муомила дорад. наздикишта стадион, мактаб, магазин, балнисан, хелсо, яъне ки ҳастаи шаронар. марҳамат, тариқи WhatsApp муроҷиат кунед. дӯстони азиз, участкаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балх, яъне ки дар Калхозобод, ҷамоати деҳоти Фрунзе ва деҳаи Иттифоқ гуфтаги бордоро. 4 дар хонара фундаментиш рехтагӣ ҳастай ва масоҳати заминаш 8 сотиқ заминай. мактабу магазин гуфтага ки дар наздикиш яъне ки сохтаистанд. гирди атрофи хона маҳкам. нарша 100,000 сомон мега. срочно фурӯшад. дӯстони азиз, боз касоне ки агар аз номи сомонаи синдаҷи савдо расанд муомила ҳам дорад. шаронар ана иваз карда мешавад ба ягон мошини Toyota Camry қадим. марҳамат, номерҳои WhatsApp модаги тариқи WhatsApp муроҷиат намоед.
дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, деҳаи Сайҳун гуфтаги бородоро 4 дар хона 6 сотиқ заминай. Хона яъне ки бородоро бо семиблок бардоштагӣ ҳастай, оби суед мушкилӣ нест. Нархи хонаро 190 000 сомон мега. Рақам барои тамос 815 29 11 хади метавонед дар тамос шавед. ва дӯстон ҳатман лайкро фаромӯш накунед, дар канал подписат. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Маърифат д гуфтаги бородоро 6 дар хона 7 сотиқ заминай. нарша сорошни 260 000 сомонӣ. боз гуфтаги ки савдо мешавад. савдо дар пеши хона 002 66 55 88 кад метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, марҳамат дар ватсаи мо роҳи кинед, ягон квартира доред ё ки ягон замин доред, дар ватсаи мо 911 32 43 44 хади роҳи кинед, дар реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Сарбан, яъне ки Левакан, деҳаи Истиқлол, 4 дар хона 6 сотиқ заминай. нарша 92 000 сомон мега. яъне ки дӯстони азиз, хона коробка мебошад, бо семиблок бардоштагӣ ҳаст. рақамо барои тамос 973 26 66 60 номерҳои яъне ки соҳибхона бородоро. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Сарбан хонахар бошед, занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, даҳумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карими Исмоил, 4 дар хона, яъне ки ремонтҳои хуб. гуфтагие ки масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. нарша 140 000 сомонӣ мега. боз муомила ҳам дорад. рақамо барои тамос 906 00 2090 хади занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ҳатман дар канал подписат занед ва лайк кунедро фаромӯш накунед. дастгиришро пешаи мост, дарси навора тамошо мекунем. ва дӯстони азиз, 11-умин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Қизилқалъа гуфтаги бородоро 6 дар хона 10 сотиқ заминай. оби свет мушкилӣ надорад. дарахтҳо мевадиҳанда дорад. гирди атрофи хона маҳкамаи нархи хонаро бошад 390 000 сомонӣ гуфтагиай. боз муомила ҳам дорад. рақамҳои соҳибхона 915 21 21 59 хади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, охирин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Бохтар, кӯчаи Димитри гуфтаги, яъне ки пеши балисои Қараболо гуфтаги бородоро 3 дар хона 4 сотиқ заминай. хонара соли 2020 сохтагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, гирди атрофи хона маҳкамай, об ва свет мушкилӣ нест. нархи хонара 550 000 сомонӣ мега. боз савдо ҳам дорад. 209 81 002 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр то видеои оянда. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. лайкҳоро фаромӯш накунед.